бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор наздик ба 700 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар маркази шаҳр муташаккилона ҷараён дорад. Бояд гуфт, ки дар ин ҷо бунёди хонаҳои баландошиёна, роҳҳои даврашакл, майдончаи варзишӣ, маркази дилхушии кӯдакон аз ҷониби соҳибкорон пешбинӣ гардидааст. мо дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров бинои даҳошиёна, бинои истиқоматӣ сохта истодаем. насиб карда бошад ба 29-солагии истиқлолият ба анҷом расонида ба истифода месупорем, медиҳем. сохтмон аз соли 2018 моҳи июн оғоз гардидааст. тӯли 2 сол давом дода истодааст. дар он сохтмон ба миқдори қариб 20 нафар коригар кор мекунанд, бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. мо дар гирду атрофи бино таваққуфгоҳи мошинҳо, ҷои бозии кӯдакон ба нақша гирифта шудааст, ки мо сохта ба якборагӣ ба истифода медиҳем. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта, ҳамарӯза ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешавад. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, номойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. мувофиқи нақша чорабиниҳои шаҳрӣ дар оид ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор иншоотҳои хурду бузург аз ҷумла сохтмони муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, китобхона, боғи фарҳангӣ, гулгашт, беморхона, бунгоҳи тиббӣ, толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ, кошонаи ҳусн, маркази савдо ва хизматрасонӣ, корхонаи коркарди шир, коргоҳҳои дузандагӣ, дуконҳои ҳунармандӣ, коргоҳҳои адласбофӣ ва дигар иншоотҳо ба нақша гирифта шуда, дар умум ҳисоби 767 иншооти ба нақша гирифта шуда 261 иншоот сохта ба истифода супорида шуд. имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоату деҳот ва шаҳри Ҳисор корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнони миллии кишвар бо маром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд, ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои хуб истиқбол гиранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдунасиров аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъотии Навид.